салом алайкум дӯстдорони Englishkada. Умедворем ки ҳар куҷое бошед тансиҳату бардам ва доимо хушҳол бошед. хуб, биёед дарси алифбои худро идома медиҳем. мо аллакай 3 дарс дар мавзӯи алифбо карда гузаштем ва имрӯз аз дарси 4 худ идома медиҳем. ҳарфи имрӯзаи мо ном дорад м. ҳатман шумо ҳам такрор кунед. м. Офарин. м. Make. Бале. Make. Men. Офарин. Бале. Men. Room. Бале. Офарин. Room. ҳарфи дигари мо ном дорад н. ҳатман шумо ҳам такрор кунед. н. бале, н. No. бале, no. New. Офарин. New. Many. Офарин. Many. ҳарфи дигари мо ном дорад о. Офарин. о. Nose. Офарин. Nose. Shop. бале, shop. Box. бале, офарин. Box. ҳарфи чаҳоримини мо ном дорад p. бале, офарин. P. Play. офарин. бале, play. Map. бале, map. Put. бале, офарин. Put. хуб, тамошобинони азиз, инак 16 ҳарфи забони англисиро аллакай омӯхтед. агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария нависед ва видеоҳои моро лайкгузорӣ намуда дастгирӣ кардани каналро фаромӯш накунед. боқӣ саломат бошед.